аз ҳама ҷолибтарин ва хит сурудҳо дар портали zifostudio.com. Rahmat. Эй, куҷо мерам? нарав ҷонум ай барум чӣ бало ай дар сарум чаро аз ман меранҷӣ туи ҷону ҷигарум Наё ту духтарбозӣ, арӯзбозӣ, дастсозӣ, дурӯғ ба ман дар кор нест, накун бо дилам бозӣ. чӣ гуноҳ аз ман бигзашт ба ҳама ту накун раҷ ку ҳама шиносо бы тамом бигзашт Духтаро ҳайдар барӯ, дар ҷонам зад вай барӯ, ватсапу фейсбук имо дигар ё. нарав ҷонум ай барум чӣ бало ай дар сарум чаро аз ман меранҷӣ туи ҷону ҷигарум Наё ту духтарбозӣ, арӯзбозӣ, дастсозӣ, дурӯғ ба ман дар кор нест, накун бо дилам бозӣ. мебарам дар ашкот хатои фикрот ҳама дунё фидои он хандаи лабот Биё дурӯғ нагӯ, мепарони абрӯ, ту мара дур ки диди чашмак мезани афсӯ. чӣ гуноҳ аз ман бигзашт ба ҳама ту накун раҷ ку ҳама шиносо бы тамом бигзашт Духтаро ҳайдар барӯ, дар ҷонам зад вай барӯ, ватсапу фейсбук имо дигар ё. нарав ҷонум ай барум чӣ бало ай дар сарум чаро аз ман меранҷӣ туи ҷону ҷигарум Наё ту духтарбозӣ, арӯзбозӣ, дастсозӣ, дурӯғ ба ман дар кор нест, накун бо дилам бозӣ. zifostudio.com. чӣ беқақар кадӣ хайрада ки нашиштанӣ рафтӣ ай Мадина, шумо Мадина давлатоваен? Мумкин аст селфи кунем?